ҳамин ҳоло мо дар маркази шаҳри Душанбе дар назди телевизиони Сафина қарор дорем ва ҳамин ҳоло аз Орионбанк, аз банкомати Орионбанк мо дархост кардем ҳамагӣ 50 сомонӣ, аммо банкомат ба мо нишон дод ки ин миқдор маблағро надорад. Радиои Озодӣ таи 2 рӯзи ахир ҳадди ақал аз 3 муштарии ин банк дар минтақаҳои гуногуни кишвар ба ин мазмун шикоят дарёфт кард ки дар банкоматҳои ин банк маблағи кофӣ вуҷуд надорад. Як корманди идораи давлатӣ ки нахост номаш ифшо шавад, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, аз моҳи сентябр инҷониб банкоматҳои ин банк умуман холӣ аст ва онҳо дар дарёфти пули маош ба мушкил дучор мешаванд. Муштариёни дигари Орионбанк дар шаҳрҳои Хуҷанд ва Хорух ҳам гуфтанд, бисёр вақт банкоматҳои ин банк пул надоранд. Як мушоҳидаи мо низ нишон дод ки бисёре аз банкоматҳои банк дар пойтахт пул надоранд, ба ҷуз аз банкоматҳои назди бинои асосӣ ва идораи филиалҳои банк. Аммо дар идораи марказии Орионбанк дар Душанбе вуҷуди мушкили молиро дар банк рад карданд. Отабек Рӯзиев, як масъули бахши иттилоот ва робита бо ҷомеаи Орионбанк, рӯзи 4 декабр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, банк ягон мушкили молиявӣ надорад ва шояд бинобар сабаби сар задани ягон мушкилии техникӣ ҳамин хел ҳолат рух дода бошад. Дар ҳоле ки масъулон мегӯянд, банк ягон мушкили молӣ надорад, як назар ба гузориши аудитии молӣ он кофист ки дида мешавад вазъияти банк мисли 2 соли қабл нест. Бинобар гузориши худи Орионбанк ки дар сомонаи расмияш ҷо дода шудааст, дороиҳои ин банк танҳо дар соли 2016 нисбат ба соли пеш наздик ба 23 миллион сомонӣ кам шудаанд. Бинобар гузориши Банки Миллӣ, даромади ин банк дар ним соли ҷорӣ 54% камтар аз соли гузашта будааст. Бепул мондани банкоматҳои банкро ҳам коршиносон як аломат аз вазъи нохуби банк медонанд, чун буҳрон дар 2 банки дигар, Агроинвестбанк ва Тоҷиксодиротбанк, маҳз бо ғайб задани пул аз сандуқи банкоматҳояшон шурӯъ шуда буд.